футболбози машҳури дастаи Ювентус ба тими мунтахаби Португалия Криштиану Роналду имрӯз 5 феврал 35 сола шуд. Ин футболбози дастон номи худро дар олами варзиш бо ҳарфҳои заррин ҳаккокӣ намудааст, ки ҳаргиз аз хотири мухлисони ин бозии дӯстдоштанӣ берун намеравад. рӯзгори ин нобиғаи футбол бешак барои ҳазорон нафар намунаи ибрату фидокорист, зеро ӯ дар як оилаи камбағал ба воя расид ва барои ноил шудан ба дастовардҳои олии то имрӯз расидааш чӣ саъю талошҳое ки нанамуд. худи ӯ дар яке аз хотироташ мегӯяд: вақте 15 сола будам ба ҳамдастагонам гуфтам, ки ман дар оянда футболбози беҳтарини олам мешавам. онҳо ба ин сухани ман хандиданд, аммо бо гузашти акнун 20 сол мебинем, ки воқеан ӯ дар олами футбол яке аз беҳтаринҳои олам гаштаасту ҳамагӣ чӣ аз мухлисони футбол ва ғайри он ӯро мешиносанд. номи аслии ӯ Криштиану Роналду душ Сантуш Аверу буда дар шаҳри Фуншали ҷазираи Мадейраи Португалия 5 феврали соли 1985 чашм ба дунёи ҳастӣ кушодааст. Криштиану номи аслиаш буда, Роналду номи дуввумаш мебошад, ки бо ин бештар машҳур аст. ин номро ба он хотир ба ӯ дода буданд, ки падараш яке аз тарафдорони президенти амрикоӣ Роналд Рейган буд. номи Роналду тарзи талаффузи Роналдуи амрикоӣ буда, аслан дар Португалия ин исм чандон маъруфу маъмул нест. фаъолияти Роналду дар Спортинг аз соли 1997 дар дастаи ҷавонони он маншаъ мегирад. ӯ ягона бозингари ин бошгоҳи португалӣ мебошад, ки дар ҳама ҳаятҳои то 16 то 17 ва то 18 солаҳо ҳайати захиравӣ ва асосии ин даста дар як мавсим ҳунарнамоӣ намудааст. аввалин маротиба Криштиану дар ҳайати асосии Спортинг 15 августи соли 2001 бар муқобили дастаи Атлетикои Лиссабон дар қисми дуюми бозӣ ба майдон ворид гашта, дар ҳамон бозии аввалинаш ба задани голи нахустини хеш дар ҳайати бошгоҳӣ мушарраф гаштааст. аввалин ҷоизаи худро дар ҳайати профессионалии бошгоҳӣ 18 августи соли 2002 дар Суперҷоми Португалия ба даст овардааст. дар тобистони соли дигараш, аниқтараш соли 2003 бошад, сармураббии номдори Манчестер Юнайтед сер Алекс Фергюсон ҳангоме ки дастаи Спортинг бо ҳисоби 3-1 Манчестер Юнайтедро мағлуб намуд, футболбозони эмрӯ бозии зебои ин ҷавони португалӣ ба ваҷд овард ва онҳо сармураббии худ Фергюсонро бовар кунонданд, ки бо ин бозингари ояндадор қарордод ба имзо расонад. ҳамин тавр баъди анҷоми мавсими 2002 ва 2003 бошгоҳи англисӣ бо Роналду ба маблағи 12.24 миллион фунт қарордод ба имзо расонданд, ки минбаъд роҳи ӯро дар футболи ҷаҳонӣ ҳамвор сохт. аввалин маротиба бо пираҳани сурхи Манчестер Юнайтед дар майдони Олд Траффорд 16 августи соли 2003 Роналду ба майдон баромад ва дар он бозӣ девҳои сурх бо ҳисоби 4-0 ғолиб омаданд. баъди ҷанбасти мавсимҳои 2004-2005 ва 2005-2006 Роналду ҷоизаи махсуси футболбози ҷавони солро, ки тибқи Федератсияи байналмилалии футбол таъсис дода буданд, ба даст овард. баъдан овозаҳои бозии ин нобиғаи нотакрори футбол вирди забони кулли мухлисони ҷаҳони футбол давр мезад. тобистони соли 2009 президенти бошгоҳи Реал Флорентино Перес Криштиану Роналдуро бо арзиши ҳангуфти 93.4 миллион евро харидорӣ кард. ҳамин тавр Роналду гаронарзиштарин футболбози ҷаҳон гардид. дар тӯли 10 солаи фаъолияти пурсамари хеш Криштиану дар бошгоҳи шона дар 293 бозӣ ба задани 311 гол даст ёфтааст. Роналду баъди фаъолияти тӯлонии худ дар бошгоҳи шона 10 июли соли 2018 бо қимати 112 миллион ба дастаи Ювентус гузариш кард. новобаста ба 35 сола шудани худ Криштиану Роналду ҳанӯз ҳам дар майдон фаъол буда дар беҳтарин голзанҳои сайёра шомил аст. дар охирин бозии худ дар ҳайати Ювентус ӯ ба задани 2 гол даст ёфта барои расидан ба рекорди шоҳи футбол Пеле бразилӣ ҳамагӣ 45 голи дигар мондааст ва бовар меравад, ки албатта ин рекордро хоҳад шикаст. ҷоизаҳои бошгоҳӣ Спортинг Лиссабон Португалия, барандаи Суперҷоми Португалия соли 2002, Манчестер Юнайтед, чемпиони Англия мавсимҳои 2006-2007, 2007-2008 ва 2008-2009, ҷоизадори ҷоми Англия мавсими 2003 ва 2004, барандаи ҷоми Лига мавсимҳои 2005-2006 ва 2008-2009, қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо мавсими 2007-2008, ҷоизадори Суперҷоми Англия 2007, соҳиби ҷоми ҷаҳон байни бошгоҳҳо 2008, Реал Мадрид, ҷоми Испания 2 маротиба, мавсимҳои 2011 ва 2012, 2016 ва 2017, ҷоизадори
ҷоми испания мавсимҳои 2010-2011, 2013-2014, ғолиби лигаи чемпионҳо дар Реал Мадрид мавсимҳои 2013-2014, 2015-2016, 2016-2017, 2017-2018, соҳиби суперҷоми УЕФА 2 маротиба соли 2014 ва 2017, ғолиби суперҷоми Испания 2 маротиба солҳои 2012 ва 2017, соҳиби ҷоми ҷаҳон байни бошгоҳҳо 3 маротиба солҳои 2014, 2016 ва 2017, Ювентус Турин Италия, қаҳрамони Италия мавсими 2018-2019, ғолиби суперҷоми Италия соли 2018, мунтахаби Португалия, чемпиони Аврупо соли 2016, ғолиби Лигаи Миллатҳои УЕФА 2018-2019, барандаи медали нуқраи чемпионати Аврупо соли 2004, барандаи медали биринҷии чемпионати Аврупо соли 2012, барандаи медали биринҷии ҷоми конфедератсия соли 2017, ҷоизаҳои шахсӣ, барандаи ҷоизаи тӯби тиллоӣ ба фарзияи Франсфутбол 3 маротиба солҳои 2008, 2016 ва 2017, барандаи тӯби тиллоии ФИФА 2 маротиба солҳои 2013 ва 2014, ҷоизаи кафши тиллоӣ 4 маротиба солҳои 2008, 2011, 2014 ва 2015, беҳтарин футболбози ҷаҳон ба фарзияи ФИФА 3 маротиба солҳои 2008, 2016 ва 2017, беҳтарин футболбози ҷаҳон ба фарзияи Федератсияи футболи Аврупо 2008.